Як бори дига салом алейкум бародаронум, кадоме ки видеои аэропорт Домодедово тамошо кардагӣ набуд, метавонад ки дар канали мо подписатся кунад. Чӣ хеле ки дар видеои ки ҳамин рӯз дар Домодедово парт офта будем дар бораи самолёти Солмон Air ва мақсад нархи навои билет дар аэропорт Домодедово суҳбат карда будем, метавонед ки дигарошам тамошо кунед. Ва аэропорт Внуково омадем дар масъалаи саволои шумо ва дар бораи нархи навои билет бародаронум. Баъдан мерем аэропорти Шереметово ва аэропорти Жуковский, барое ки шумо нархи билета фаҳме ва расчётотона бигире, мақсад рейсо ҳастай нестай. Ва дар аэропорти Внуково Москва Душанбе Солмон Air намепара. Москва Душанбе тоқа самолёти ЮТР мепара ки ҳаваям дар як ҳафта як бораи нарх 19500 то 22-23 ҳазор одам мехаранд. Мохи Июнда 3, 10, 17, 24 ҳастай ки ҳамин рейсо парвоз мекунанд. Ва дар масъалаи Москва Узбекистон ки билетоша ҳар кас ҳар хел мехара ҳастай, самолёте ки аэропорти Домодедово мепара ҳастай, самолётеш ки 20 кило багаж 5 кило ручной ҳастай, самолёте ки 23 кило багаж 5 кило ручной ва ҳастай, самолётеш ки ай Жуковский ёки ай Домодедово 30 кило багаж 5 кило ручной. Шумо метавонед зарани бихаред ва зарани харидантон хубтар. Мо ҳар як видео монда комментарияда номрои авиакассаҳоро мемонем ки надёжниан ёки наздик бошем, метавонед ки ай аэропорто ёки авиакассаҳои территориятон билетотонро харидорӣ кунед. Баъд ҳамин шахсое ки нашод Возвращение, народ гавза мега, шахсое ки ягон документ надоранд, мақсад мигратсионка регистратсия патент надоранд, по-любому одамое ки дар карантин тамом шудагиай документошон мақсад проверка нестай ва шахсое ки мақсад документошон пешай карантин тамом шудагиай ёки депортшон кардагианд ёки видварени кардагианшон, мақсад возвращение гирал лучи ҳисоби паспорт мешавад, метавонад ки ҳаваи қатъи билетша бихара ва озодона парвоз куна барава. Баъд Узбекистон барои кудак мепурсен, мақсад ина Солмон Air ай 2 сола поён, в общем ӯ видеода гуфта будем ки мақсад 50% меганам ва камтар зиёдтар мегиранд. Ҳамеша мо аниқ кардем то 2 солая 600 рубл мегиранд, ай 2 сола то 7 солара 50%, точно ровно 50% мегиранд ва ай 7 сола то 12 солара 75% самолёти Солмон Air мегиранд. Аз самолёти Узбекистон яъне ки ҳар самолётеш мақсад ҳаста, самолёти Азур мепара, Уралский, ҳамин самолётое ки мепаранд, ҳар якташ ба худаш як функсия дора бародаронум. Ва барои кудако ай 2 сола поён 1,5-2 ҳазор мегиранд, ай 2 сола ки поён шуд ҳастай самолётеш ки 75% мегирад ва ҳастай самолётеш ки 100% билетошонам мегирем. Барои ҳамин шумо фикр накунед ки мо мегем 50% ҳамаи самолётро мо дар назар надорем, ҳар як самолёт ба худаш функсияи худша дорад. Электронни билет мегӯянд, электронни билет бихарем мешавад ёки намешавад. Бале бародарону, вақте ки шумо меоед аэропорто, вақти регистратсияда шуморо билет намепурсанд ва вақте ки паспортона метен мебинад ки даба задани боша, шумода билет гирифтагӣ бошанд, духтартона нишон метен, посадочния метантон бе ягон проблема метавонед ки парвоз кунед. Ба ҳамин ҷои духтарспорӣ мегӯем. Аэропорти Внуково худаш якум этажда лабарҳиме ҷои духтарспорӣ дора ки 2750 рублай ва вақте ки медрои надромада дасти рост шудам як корпуси дигае ки дуюм ҷои духтарспориш, метавонед ки 3 соат пешай парвозтон расчётотона бигирен, спокойно биёен, биспоре ва тичанаи 2 соата ответша бигире ёки территорияи худтонам клиника боша, метавонед ки 100% спокойно биспоре то тичанаи 72 соат вақт дора. Вақте ки 72 соат гузашт, просрочно мешавад духтаротон, мақсад ки то ҳам тичанаи бояд ки шумо регистратсия гузарен ва парвоз кунед. Ва бисёриётон мегӯянд ки дар телефонмон мепартоянд, лучи распечатка кунем бо хубтарай. баъд чанд қапл бурдан қатъи мумкин аст, ҳамин ҳамаи самолётода то 10 000 мумкин аст ки озимо пурсидем самолёти кадом самолёте ки Таджикистон ёки Узбекистон мерем $10,000 мумкин аст ки ҳаваям документ мекунед ки қатъитон пул мебарен ва вақте ҳам билет харида документ мекунед. Хай бо кадомеш ки намефаҳмам пурсем, мо ҳам аниқ мекунем, мегем ва қатъитон бурда метонем. Баъдан бисёриё савол метен ки ручноида чӣ мумкин нестай. Ручноида дезодорант, шампун, мақсад бисёр чизҳое ҳастанд ки вақти рафтанда ҳамин чизҳоро намемонанд ручноида. Барои ҳамон лучи багажда бигирен, ӯ хубтарай ва метавонед ки
спокойно бирем. Бисёр чизое ки мақсад ручноидан намемонанд ва бо номерои WhatsApp худ ман мемонам. Мақсад вақте ки прямой занг зане оператор мебардора ҷавоб метиҳад ва вақте ки WhatsApp да нависе ҳатман ҳар яктатонда ҷавоб метиҳем бародаронам. баъдан шахсое ки мақсад Питердан, Екатеринбургдан ё ки в общем дигар шаҳрҳои Россиядан ҳамун номерои авиакассае ки мемонам мақсад метавонед ки билетотонро пурсен агар ки нагиренанд ва агар бигиренанд метавонед ки электронни билетотонро харидорӣ кунед. мақсад одамои надёжниам бе ташвиш метавонед ки бигирен ва дигар шаҳрҳоро в общем аҳамият додем. чанд бародарро билет гирифтем. ҷои духтарспориш даже дар ҳамон аэропорт худаш як рӯз ду рӯза тайёр мешавад, барое ки як бародари дигар билет харидагӣ буд. ҳамон рӯзи рафтанаш аэропорт мерава, аэропорт худаш як рӯза тайёр мешавад. мегам аэропорт худаш мегам ки як рӯза тайёр мешавад. билетиш сух барои ҳамин ҳамеша аниқ кунед, расхутотона хушрӯ бигиред ки билетотон аст. дар вақте ки регистратсияда шуморо раҳ наводану самолёт парвоз кард, дигар возвратам карда намешавад билети Узбекистон бошад. Сомон айр ҳам функсияҳои худша дорад. барое ки як бародари дигарда билет гирифта будем Сомон айр ва бояд ба чашм меомад дар ҷош корда меистод ки натонист омада. билетша возврат кардем 2000 чанд фоизша гирифт аз таҳили полни пулаш возврат шид. баъдан через программа мегӯем, через программа билет харида мешавад. бале бародаронам, через программаҳо бисёр шахсое буданд ва буданд шахсое ки мақсад наметонистанд через программаҳои авиасалес, программаи туту ё ки Сомон айр, программаи сайти Душанбе 24 спокойно билетошонро харида метавонанд. ва кадоме ки мақсад ҳамин духтарспориш ғамаш мегирад ё ки намедонад ки чӣ кунад, ҳамин сайти лабарҳимед пеша омаданатон просто интернета лабарҳимед.ру бизане меброра ки мақсад чӣ кадом аэропорт ҳама аэропортода ҳамун сайда регистратсия мекунен. мақсад ҳамаша ёд гирен бо барвақттар хубтарай. инем хали гапи хабари нав аэропорта. иншаллоҳ ки мерем аэропорти Жуковский, барое ки бидан шахсои рӯӣ кардем як ҳафта пеш ки дар уҷа гуфтанд ки ҷои духтарспорӣ надорад, гуфтанд ки бисёри одамо омадагиянд. мақсад инем ҷа мондиан ҷои духтарспорӣ надорад ва дина як бародари дигарро роӣ кардем ва бо видеоша дар сайтам историям да мондум ки ҳамон бародар рафтак аэропорт мега ки ду ҷошда ҷои духтарспорӣ ва мерем дар уҷаам билетора мепурсем, мегӯем тунава билетои Узбекистон дар и аэропорти Внуково бисёри самолётҳое ки Внуково мебара 8 кило багаж мумкинае, 8 кило ручной тамом. ва билетоша ҳамин шахсое ки харидагиян ва авиакассаҳоро мефурӯшанд бисёр ай 7 то 10 тара мехаранд. мақсад ҳамин нархода ва яъне ки ҳама ҳамин нарх намехаранд. шояд шахсоне бихаранд 6,5 шояд шахсое бихаранд ки ҳамн вақти рейс мешавад то 14,000. в общем бо наздик боше ё ки ягон авиакасса ҳамин вақте ки авиакасса точка дошта боша ягон дилтонам дур нарава мешавад, барое ки даври машиникам нестай. спокойно любой ҷо метавоне билетотонро бихарен. ва бародаронам чӣ гуфтанем, дастгирии шумо мо да подписаться, лайк, комментариҳои беҳтаринтонай ва иншаллоҳ подписаться куне видеое ки мепартем вайшам шумо да меброя. бо мақсад саволое ки нафаҳме ай дигар видеомон ҷавоб мегирем. аз тални паноҳи аллоҳ ҳаматон боше. видеоро поделиться куне бо миннатдори бад мешем.